салом алейкум мардуми тоҷик, халқи Тоҷикистон, ҳама каса шудем. ҳози мо худи ҳозир имрӯз 25 соат тақрибан чанда? қариб 12 иҷа карочи 12 ҳам Қазоқистон. ҳози бародаро як 3-4 таша бировардан, сабаб бироварданаш не ин имрӯз 25 ноли 4 2024 ҳози бародаро бировардан ба сабабҳои гуногун сабабҳоша мо ака хела гап зад. мақсад як сабабаш мега телефона бисёр мекунанд. хоб ҳар касе ки пешакӣ штраф дорай бо чи ака штраф доштаги ном фамилия алиш кардагӣ бошаву мақсад ҳама амира строго мақсад ки проверка мекунанд. самолёт хати меравам мегардонам бо мега ки мақсад и рай майда хати мегзарам мошини майда хати ӯ рисковат кардагӣ бошад.